салом алейкум, ҳамкорони азизи гиромӣ, дӯстони азиз. Имрӯз барои шумо дар бораи аксаву тӯҳфаҳои компания Фабелик мехоҳам маълумоти пурра бидиҳам, барои ин ки шумо фаҳмед ки ай компания чӣ хел тӯҳфаҳои зиёд гирифта метавонед, чӣ хел дар чӣ гуна аксҳо иштирок карда метавонед. Дар бораи ҳамин аксҳо шумо бояд ки маълумот дошта бошед, барои ин ки харидҳои шумо максимал нагӯем ки манфиатнок шаванд ва ба одамои худ, ба командаи худ низ шумо фаҳмонда гуфта тавонед дар бораи ҳамин аксҳо. ҳар як шумо медонед ки барои ҳамаи шахсони аъзошуда ширкат як хел 20% скидка метиҳад барои ҳамаи маҳсулотҳо. Вақте заказои шумо нархи каталог 150 сомон мешавад. Яъне ман дар инҷо мана нишон додагиам, чӣ хеле ки мебинед, вақте ки заказ мекунед, корзина ба заказотона мепартоед, ҳама поён бафуроед, итог заказа мебирояд, яъне цена каталога ҳастай, ваша стоимост ҳастай. Цена каталога, нархи каталог агар ки 150 сомон шавад, баъд шумо ба 20% скидка мешавад, яъне 122 сомон, ин 20% скидка катӣ. Агар ки 150 сомон нархи каталог нашавад, шумо ба 20% скидка намешавад. Барои ҳамина дар назар доред. Лекин скидкаро зиёд кардан мумкин аст. скидка зиёд мешавад. Чӣ хел зиёд мешавад? Мехоҳам ба шумо аввал дар бораи стартовая программа фаҳмонам. Мана аҳамият диҳем. Вақте ки шумо ба компания Фабелик аъзо мешавед ва закази аввалии худро фармоиш медиҳед, агар ки ай 225 сомон заказ фармоиш диҳед, минус 20% скидка мегиред ва аз каталоги нав, яъне ки вақте ки шумо аъзо шудед, заказ задед, пардохт кардед заказотона, баъдан аз каталоги дигари бо закази дуюмии худатон минимали 150 сомон шумо ай компания тӯҳфа мегиред. Якум тӯҳфаи шумо ҳар каталог ҳар хел мешавад. мисол кадом каталог бае ки шумо аъзо шудагиед, ҳамон ба нигоҳ карда падаркотона компания мебитиҳад. пушти ҳар каталог ба ҳар хел тӯҳфаҳо мебиёд. Агар ки аҳамият дода бошед, ҳамон кадом каталог ба ки одам аъзо шуд, кадом каталог ба ки заказ зад, ҳамон пушти ҳамон каталог ба чӣ тӯҳфа омада бошад, ҳамон тӯҳфаша мегирад. ин якум падаркаш. дуюм падарка, ин аллакай дигар падаркҳо иваз намешавад. дуюм падарка 3 средства барои хона мешавад. агар ки шумо дар инҷо навистагӣ, агар ки шумо ай 275, ай 280, яъне ки ҳамин хел агар ки заказ бизанед, шумо ба нархи набор 45 сомон мешавад. яъне ин донае ки 45 сомоне ҳамаш 45 сомонда мебиёд барои шумо. агар ки шумо 50 балл заказ бизанед, заказотон 50 балл шавад, шумо ба ҳамаи набор 15 сомонда мебиёд. ин яке аз фоидаи 50 балл аст. ва ҳамин хел рафта мегирад. ҳар дафъае ки шумо 275 сомон заказ зада мегиред, ҳамин набораи тӯҳфа мегиред. сеюм падарка уже ай ҳамин қа парфюмо дуташа шумо метавонед ки 90 бир тӯҳфа ба бигиред. ду парфюм шумо ба 90 бир тӯҳфа мешавад. чорум падаркатон уже набори кремо, панҷум падарка набор косметика. яъне ҳамаи ҳамин чизҳои шумо метавонед ки 45 сомон, 15 сомон тӯҳфа ба бигиред. чаро 50 балл кардан манфиатнок аст? Ман ба шумо мефаҳмонам. якум фоидааш ин скидкаи 26% ба ҳамаи маҳсулотҳо. яъне агар ки ҳама як хел 20% скидка дошта бошад, баъде ки 50 балл мекунед, уже ай каталоги нав шумо ба ҳама чида 26% скидка мешавад. яъне ҳама чи бо шумо ба 5 сум, 10 сум ҳар як маҳсулот бо арзон меғалтад нисбати ҳозир, ки ин бехад фоиданок аст. мисол бо шумо да арзон мешавад, чанке ки худи шумо ба арзон шуд, ҳамин қай мисол ки кистаи шумо ба фоидарок аст. агар ки фурӯшен бо бисёртар фоида мемонад шумо ба. барои ҳамин минимум 50 балл кунед. ҳаракат кунед минимум ай 50 балл кам накарданда, барои ки фоидааш бехад бисёр ай. дуюм падарка, яъне дуюм фоидааш ин шакҳои худро 15 сумӣ мегиред. яъне ҳамин шакҳое ки ман нишон додам шумо ба, тӯҳфаҳое ки нишон додам, ҳамино шумо да ҳар каталог ки 50 балли карда рафтан гирифтед, 15 сумӣ гирифта рафта мегиред. мисол 15 сумда гирифта 100 сум баян фурӯшен, уже ин шумо да чанд қай мисол ки фоида мемонад. сеюм, ин аз товарообороти командатон даромад мегиред дар асоси маркетинг план. дар видеои гузашта ман шумо маркетинг планро фаҳмонда будам. вақте ки 50 балл мекунем, бо агар ки команда дошта бошед, мисол кор кардестан, заказ задестан, шумо ба дар асоси маркетинг план ҳар 21 рӯз бо компания
ойлик метиҳад. беҳтарин мисол ки фоидаҳош, яъне якум фоида 26% скидка ба ҳамаи маҳсулото, дуюм фоида шакҳои худро 15% мегирен, сеюм фоида аз товаробороти командатон ҳар 21 рӯз даромад мегирен. ин ин маркетинг плани компания чӣ хеле ки мебинен. мисол худатон ки 50 ба кардин, кати командатон агар 3000 бал кунед, 3500 сомон ойлик. мисол ман дар каталоги дар видеои гузашта шумода фаҳмонда будам инро. баъдан розыгрыш призов. ин тӯҳфаҳо аз ман, яъне ай компания ай ман барои шумо монда шудааст аз мо. яъне ин розыгрыш аст. агар ки 100 бал кунен 4 билет мегирен, 50 бал кунен 2 билет мегирен, 25 бал кунен 1 билет мегирен. максимали билет 4 билет аст. ва мо ҳар охири каталог розыгрыш мегузаронем. рӯзои шанбе бозор розыгрыш мегузаронем. агар ки рақами билети шумо биромад, аз мо тӯҳфа мегиред. як парфюм мужской ёки женский аз мо барои шумо тӯҳфа мешавад. барои ҳамин иштирок кунед. чанд қадр ки билетотон бисёре, ҳамин қадр бурд карданда имконияти шумо бисёр мешавад. марҳамат, иштирок кунед. агар ҳозир шумо ойлики калон надошта бошеда, ҳамин хеле тӯҳфаҳо бурида фурӯхта метавонед ки фоидаҳои хеле хуб бигиред. баъдан аз мо боз як аксияи пулӣ ки аз мо шумо пул мегиред. яъне агар ки шумо 600 бал кунен кати командатон, агар ва 3 каталог ҳамин статусатона дорен, яъне 3 каталог пайҳам агар ки 600 бал кунен, ай мо 300 сомон тӯҳфа мегиред. ай компания ҳар 21 рӯз ойликтона мегирем барои 600 бал, бо плюс ай мо 300 сомон тӯҳфа пулӣ мегиред. агар ки 1000 бал 3 каталог пайҳам кунен, аз мо 500 сомон тӯҳфа пулӣ ва ай компания зиёда аз 700 сомон пул мегиред. агар ки 3 каталог падирад 1500 бал кунен, ай компания ай 1000 сомон зиёд қариби 1500 сомон тӯҳфа пулӣ мегирен ва ай мо 750 сомон тӯҳфа пулӣ мегирен. агар ки 2000 бал кунен, ай компания 2000 сомон ойлик мегирен, зиёда аз 2000 сомон ойлик плюс аз мо 1000 сомон тӯҳфа пулӣ мешавад барои шумо. ва агар ки шумо унвони директоратона тасдиқ гардонед, яъне ки унвони директоратона маҳкам кунен, ай компания 8000 сомон мукофотпулӣ мегирен плюс 1500 сомон аз мо тӯҳфа пулӣ мегирен. агар ки бистри старт, бонуси бистри старт качи равед, ай компания 16000 сомон мукофотпулӣ мегирен, ҳар 21 рӯз ойлик мегирен 3500 сомон плюс ай мо 1500 сомон тӯҳфа пулӣ мегирен. беҳтарин имкониято танҳо барои шумо. барои ҳамин мақсад монем пеши худтон кор кунед, меҳнат кунед. иншоалло атаси ҳар яке шумо мебиёяд. мо ба ҳар яке шумо боварии комил дорем. ва вип консултанти компанияи Faberlic. вип консултант кист? вип консултант одаме ки ҳар каталог 100 бал мекунад. на кам аз 100 бал ҳар каталог ки карден, шумо вип консултанти компанияи Faberlic мешавед. дар бораи ин чизҳо мо бо шумо дар видеои оянда гап мезанем, барои ин ки як гӯем ки мавзӯи калонтар аст ки фоидаҳош бехад бисёре, фоидаҳош бехад хуб аст. барои ҳамин видеои оянда тамошо кунед. дар видеои оянда ман ба шумо дар бораи вип консултанти Faberlic мефаҳмонам ки 100 бал кунен, ҳар каталог ки 100 бал мекунен чӣ хеле фоидаҳо мегирен ай компания, ҳамаша мефаҳмед. саломату сарбаланд бошед то видеоҳои оянда.